ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. имрӯз сафоратхонаи Тоҷикистон, консулгарии Тоҷикистон ҳамроҳи ширкати Русмостранс ба спецприемники Егорьевск рафтанд. мо дар ин сафар онҳоро ҳамроҳӣ кардем. Спецприемники Егорьевск ин аз спецприемники шахри фарқ мекунад. Ин дар дигар ҷой аст. Дар ин ҷо нафароне ки дар Московская област ҳастанд, яъне мухочирони ки дар он ҷо дастгир карда мешаванд, оварда дар ин спецприемник нигоҳбонӣ карда мешаванд. Аз Тоҷикистон дар ин ҷо 54-55 нафар будааст. мо барои онҳо хӯрока ва либоса бурдем. Инчунин дар рафти ин сафар ба ҳамаи муҳоҷирон суҳбатҳо гузаронида шуд ва ҳамчунин ба онҳо маслиҳатҳо пешниҳод карда шуд ки онҳо чӣ кор кунанд ки зудтар ҳуҷҷатҳояшон тахт шавад, то ин ки ба Тоҷикистон онҳоро равон бикунанд. хубтараш биёед ҳамаашро дар навор мебинем ки мо барои шумо тайёр кардаем. Вам сейчас дадут здесь плов, там все. Сереж, отведи на второй этаж. Хотят билет 4 часа. Какой ты сказал? После суда забирали, они говорят, нет, нет. بسازید بسازید برادر بسازید باز بس بود دیگه میتونم مرید همونجا تقسیم میکنید پالاتین چایید یکاست پیش ای برادر ده تیاب جون نه